бино ба оморе ки масъулини созмонҳои ҷамъиятӣ дар Хуҷанд гирд овардаанд, дар шаҳру навоҳии Суғд ҳудуди 500 нафар дар шароити бесарпаноҳӣ дар кӯчаву истгоҳ ва гараж зиндагӣ мекунанд. масъулони созмонҳои ҷамъиятӣ зимни баргузории пурсиши сотсиологӣ роҷеъ ба арзёбии вазъи зиндагии онҳое ки дар кӯча ва истгоҳҳои Суғд зиндагӣ мекунанд, шумораи бесарпаноҳонро маълум намуданд. Баҳрӣ Абдураҳмонова, роҳбари созмони ҷамъиятии диёр ва яке аз ҳамоаҳангсозони барномаи кӯмак ба бесарпаноҳон дар Хуҷанд гуфтааст, ки онҳо дар 6 шаҳру навоҳии Суғд даҳҳо бесарпаноҳро пайдо намудаанд, ки дар гараж ва биноҳои валангоршудаи аз назар дурмонда дар шароити душвори беҳдоштӣ ба сар мебаранд. ҳеҷ яке аз бесарпаноҳон ваксина нагирифтаанд. баъзеи онҳо мутаассифона бемор ҳастанд. онҳо на маълумот доранд ва на пулу ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият. монеи мутобиқ шудани онҳо ба зиндагии ҷамъиятӣ мегардад, иброз намудааст Абдураҳмонова. бино ба гуфтаи роҳбари диёр, шумораи аз бесарпаноҳон онҳоеро мегӯянд, ки баъди хатми интернет ихроҷ шудан аз муҳоҷирати меҳнатӣ ва ё озод шудан аз маҳбас хонаводаҳояшон қабул накарданд. созмонҳои ҷамъиятӣ маълум намуданд, ки ин гуна афрод аз меҳнати ҷамъиятӣ дур монда умдатан аз ҳисоби ҷамъ намудани зарфҳои шишагиву пластикӣ дар нуқтаҳои партовпартоӣ рӯз мегузаронанд. баъзеҳо оилавӣ дар назди гаражҳо зиндагӣ мекунанд, вале фарзандонашон аз мактаб ва таълими боғча дур монданд, барои он ки ҳуҷҷат надоранд. аз ин лиҳоз аз имкониятҳои тиббӣ низ бархурдор нестанд, қайд намуд роҳбари диёр. фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Хуҷанд зимни баргузории як нишаст фикру андешаҳои худро дар бораи дастгирии афроди бесарпаноҳ баён намуданд.